Мерем хона, бираҷон, чӣ кор кунем? Гапат надорум, ба худо, апаҷони ман, апа, ту уже родной мада, фаҳмидӣ? Ҳол ма да ватсап занг мезанам. Бираҷон, се тай дигар. Зинда бошӣ, апай Хайча, зинда бошӣ. Ма да ватсап алоқат мекунам, апай ман. Биё, хая, дои багид бутум, як меган дои ҳам бева мегира, ки дои сағира, ки дои камбағал. Ман ба номи Аллоҳ ҳушм мерава, бародар, апа, давом бите. Да тиллои даст биё, лоиш кунем, апа, ё тилло, биё лоиш кунем, апа, биё. Парвардигори карим, Худоҷон, ҳамин Тоҷикистони моро, ҳамин ватани азизи моро ҳамин тенҷай тенҷиву амонӣ бигардона. Парвардигори карим, ҳамин брати нари моро дар ғарибӣ Худованд нигаҳбонаш боша, дарди сарша набинем. Парвардигор, чӣ муроду мақсаде дорӣ, брати нар ба муроду набинем. Худо соҳ саломат дар болои очаҷона, падар, модар, зану фарзандакора. Наметонам дар бора кия баноз ятиш ҷонон, фаҳмидӣ? Иш иша гапҳои қабеҳ гуфтесан, иш иша гапҳои қабеҳ гуфтесан. Агар ҳамун апаҳо гапи маро шунаидаиста бошанд, яке бибинанд, апай Баноз, бас кунен. Мақсад, хитам як духтари нормальный, як духтари дигара шаъну шарафша, обрӯша паст кард. Тем более ӯ духтар оиладорай, ҳомиладорай. Ман ҷонона, мақсад, медонам да, ҳамуну вай натури шерай. Ҷонон беҳтарин духтарай. Мақсад, ҷонон барои як гала духтарако ибратай, ки ай ай чӣ хел бугум, мақсад, чӣ хел зиндагиша қабдесай, шу кадесай, исту усу зиндагиша нишон мета. Ҷонон духтараки беҳтаринай. Мақсад, дар кор нест ҳамин чизои якдигартона пас задан. Мақсад, чӣ хел бугум, не, мақсад, чӣ хел бугум, ман пешу мебурояку, ман ба ҳамин бачагим изо мекашам, мегум: ваҳ, бала, фаҳмидӣ? Якдигар шай хеле гапҳои қабеҳ меган. Ба ҳамин хотир, апо, накунен ҳамин кора. Бирен, ай пеш бишинед, дар Душанбе во бихӯре, чарчақ кунед, ай якдигар бахшиш пурсед, туғрӣ кунед, тамом. Дар кор нестай дар байни мардум якдигарра гуноҳҳои пешинара бироварда гап задан. Агар ҳамин гуноҳҳои мара мардум бифаҳмад ку, родной, мумкин мара сангшаб кунанд. Родной, ман ба худо гарани сағираи ҷазир гузаштагиам ҳозирам. Ранги мегӯй, ки одами қавсай, дар болош як пиёз хе мондагӣ. Э, паҳ, майна хеле бемаънии бадам чӣ хоб мекунад шухати хай бо фарбе ба фарбе дора, гуфтям гапо. Э, яка варам духтай ине Сабринаи Мирзоам бузбала хе мисо фарбе якае неки тарнисте. Э, просто я буран бадро гапоша не хча, просто аҳамият бите. Э, не, охи, неприятная женщина, чун чи хеле ай хеле женственность, хеле я нежный бошад духта рави чӣ тари паҳмай ба. Фақат дар бораи лавуш гап мезана ку, мега, ки ман чун чанд сол пеш филлер кардагим тудасуда болои лавуш безибаён. Ҳама як рӯз мара медонед чӣ гуфт? Наотаёдум зад. Короче, никоҳ кард, фақат рӯи шуша мепӯшонд ку, сурат мемон, қати шуша мепӯшонд. Пак қати дугончик буд ку, ба гуфтам, ки кухаяк бинум, шутай марам баҷо мекунӣ ку, кия кира гирифти, яке мешиносам, суратча рӯи кард рӯшаву як борам хедим ша савзина бе таба кай фигура шушам безеба, кач безеба шушам рангам худаш ба медонӣ. Мара мега, ки ту вай номерои шуи мара да ёвар гирифта будаи, номероша пурсида будаи, гуфтаи, ки ман дар калянбар кор мекунам, биё. Гуфтум: ай, илтимос, гуфтум, иқа одамои фасони хушрӯнам хеле зора мекунанд ба мошин ҳамин чихела то тай дома яқафот яхелиш мия номеро тапиё номерошам хе мега азёд хеле чтобы бигирӣ ма гап ранги шикофии кунай. Гуфтум, шуд, илтимос, я бор шуда сос пурс, ӯ номер надодам, ша бо ман номер намегирим, якум шуд бо номерам наметавонам, тим бори хеле одам бетаъда. Ягон бор ман филлер кардагӣ нестам, 10 сол пеш задагӣ буд перманенти лаб. Охай. Чихе ҳами хча накуштаму шаврӯз, ба худо, хуб беномус бошӣ, ки баъди ҳам хеле чизи буромадагӣ бо мақсад бо бурои интернет дар байни мардум да бо ина қахта таъриф кунӣ, ки зани занонум. Ай, ба худо, ман фуромӯш накардам. Хояфчи иранами гап задестай, неми одам история каса гап секума да морда инами хоя мебинам. Ба худо, неми гап засеку мегум, бле, бом видео кефчте. Як рӯз история кардае, ки хуштоманам самбуса рем кардае, хуштоманам самбусаам кардае, чӣ кардае, ай, дар даҳанот брин. Гуфтум, Масуде дар байни мардум дар даҳанаш кери хоя биромад. Ман ҳеҷ кор накарда будам, хуштомани ма дардани ма ҳар рӯз мериду мара шум медид. Дар пеши инами одаме, ки маро тамошо кардестай, ки ман ҳамин қадар зур задестам барои ҳимоя кардани оилаи худам, агар ҳамин кӯдаки даруни ман ягон чӣ шид, малейший зарар дид, не дай бог, инами худо бигада, чтобы кӯдаки мада зарар нараса. Инами ҳамун видеоро дидан, типир типир кӯдак исусу ҷумидестай. Ҳамин худоҷон, агар малейший зарар бираса дар ҳамин кӯдаки ма ку, бидонем, баъд чӣ гап мешавад баъд. То ҳозир, ака? Хай, мардакем, родной, намоз мехонем, дуо мекунем, бахшиш мепурсем, хеле мерем, родной, бо як ним соат, як соат, 2 соат мегузара, бо ҳамин шайтон фиреб мо мекунем, ягон каса сих мекунем, бо дальше больше, бо астағфирулло мек. Хай, Аллоҳ ҳам хеле сохтаи моро, родной, нафс мо додай, родной. Мақсад, ҳо, мо гуноҳ мекунем, зиқ мешем, не ки бо мекунем, намедонам, кай и чизи мо чӣ мешава. Ба худо, кай турия эй. Ама сада ка, мақсад, ҳами дила холӣ кардӣ, баса. Не, ман просто медонӣ чӣ хеле, додарҷон, ман сағираи оддием, ман мехоҳам озод гап занам, не ки Инстаграм ман яхе вақт позволять намекунад, ки Инстаграм ки гапи ҳар каса занам, фаҳмиди, родной? Мақсад, ба ҳамун хотир, агар ман сағираи оддием, манам ранги ҳамин дига блогерову дига одамо ҳам хеле хати ягон чақчақ дошта бошӣ, чақчақ кун. О, ака, ман як чақчақе мегум. Мақсад, синфи 11 будем, акаҷон, фаҳмидӣ? Ҳозир синфи чандӣ? Ака, як сол ши уже буд, кардем курсум, ака, уже. Мақсад, акам, даври синфи 11 будем, як бародар доштум, ака, фаҳмидӣ? Номаш, ака, Саллоча буд, кличкаша Пантера мегуфтанд, Саллочаи молодёжный. Мақсад, ака, қатъи ҳамун беҳад вақто бародари наздик будем, фаҳмидӣ, ака? Вале ҳами 11 буд, чи дига ҳама канд ису усу. Ҳозир бечора паца, мақсад, на риск кардаги, Россия да хе ғарибӣ рафтаги, ака, кору бор. Ғайран ҳамун нақл га хиёли ман мурда. Хай, Россия рафта, кор кайса, пай зиндагиша. Ма бо он внимательно гӯш кардесам, хуи чӣ мега? Ака Шаҳром. О ҷон. О, ака Шаҳром. О ҷон, гӯшу дорум. Гум, ака, мақсад, просто ко ганда, ба худо, бародар буд. Навзи ҳами ғарибида ганда ё чун кардаги дуругузам. Оли я чанд сол дига мегзара ва ё фуромӯш мешаванд, родной. Манам доштум, рад. Ман доштум я ҳафт ҳашт бародар. Мақсад, ҷураи зур будем, ҷураи наздик будем. Хеле ку медонӣ, хеле настолько наздик будем, ки мақсад, шаб хоб намебурд, зангшон мезадам, мефуромадан, да ҳамун як двор будем, да як шаҳр, ӯ дом, аи дом мефуромадем, таи дом да соати 2-3 шаб чақчақ мекардем, чақчақ мекардем, ҳамаша ҷамъ мекардем, ё хонаи худмонда меомадем, ҳама каса хоб мекардем, ё хонаи ягонтуш. Учен хеле буд, родной. Ҳами Вавилон як чиз бироварда буд, чин чикорш мекардӣ, пул намехӯрд, фаҳмидӣ? Конференсия мекардем, чақчақ, чақчақ, настолько якҷоя, настолько. Ҳозир, родной, ба номи Аллоҳ, безеби бад, ба худо, якҷоя будем, мақсад, нағз медидем, да варзоб, парзоб, ису усу. Ҳозир, родной, ку настолько ҳамун одамо да ман неинтересный шидагим, настолько ваё мада неинтересный шидагиам, фаҳмидӣ? Ай бегонара бегона меша. И зиндагиам хеле будай, родной. Не, в данный момент ман надорум, не, в данный момент ман надорум ягон ҷура, ягон ҷураи наздик, фаҳмидӣ, чӣ хеле дар ҷавонӣ ҷурай ҳозир ман надорум. Ман ҳозир хидамам тамом, родной, инами хидам тамом, фаҳмидӣ? Мо ҳам, ака, мегум, ранги худат ҳам хеле темаҳо мекардем. Баъд ҳами 11-ӣ, ака, ку як як бора ҳама, мақсад, ай барам гум шид ку, ба худо қасам, беҳад зиқ шидаги. Не, не, ва оли оли ва ё медони, ранги одамои бегона мешаванд. Ман гуфтаистам, кунам, ҷурои ман ранги одамои бегона шиданд. Ман урияй, родной. Э, ака, байни 5000 одам нигоҳ дора, як гап бугум, ака, як гапш бугум, ҳамон бародар ма. Салочаи Пантера, мақсад, бародар, дар ҳам ғарибӣ хита эҳтиёт ки, Аллоҳ нигаҳбонат бошад. На байни 5012 одамда. Часпидаги, ҷо ту диди 5012 одам? Уна Часпидаги. На 5000 нишон гирса. Ма да 3000. Мо да 5000, ака. Баъд, баъд давомаш, давомаш. Мақсад мегум, ака, трам як гуфти гапо, як дош бите, ака, пацана. Зинда бошем, бачаҳо. Ча асоба ҷурагӣ накунем. Ҷурагӣ медонӣ ранги чия, брат? Ина ман фикри худам будам. Ҷурагӣ романтикае, рад мефаҳмиди, кайф мекунӣ, фаҳмиди, қатиш қатиш чақчақ мекунӣ, қатиш мерай, исм усм. Не ки ҷурагӣ ӯ маъноеро надорад, ту бояд бирай пушти вай ягон каса бизанӣ, ё ки бирай ай пушти вай тирма бишай, ё ки ай пушти вай бирай дизӣ кунӣ. Фаҳмиди, ҷурагӣ просто ҳамин ҳай ҳуй гап хабар мекунӣ, мерай. Ҳамо хеле. Э, зиныкта бигӣ, камтарак синни сол мерарад, но ҷурагӣ не, бародарӣ пайдо мешавад, бародарои дастоини пайдо мешавад, бародарое ки тура туурӣ мефаҳманд, фаҳмидӣ, ин хеле чизо мешавад. Барои ҳамқа вақти ҳамун переходной возраст да бояд эҳтиёт кунӣ, ки бисёр корҳоро допускать накунӣ, да мақсад тирма нашавад. Э, ман мерам ай пай кор, бору мешавам, ба номи Алло, соат 12 шидесай, мардум уже 100 долларӣ кор кардиям, ман шиштам эфирда. Акай Шаҳром, як сюрприз омадаги ай. Яъни гап зан, чи? Ай, братан, омадаги ай ки на. И братан 100 доллар задан, 100 доллар бирид. Бигирен, дар ҳамин эфир пул ша бите, ма ба бубурам, бирам. Чокар, ака Шаҳром. Ҳами ту будӣ ози эфирда 100 доллар буридӣ? Он худи худам будум, ака. Зинда бошӣ. Ҳами эфирда братана 100 доллар ша битаем, бачаҳо, чай на кепка харид, на 100 доллара дар пеши шумо мегирад. Бигиред. Иншоалло, ду та дига мегирем, ака. 760 кепка дига мегира, ака, ҳамша, ака. Саломатӣ хуб дига, ака. Ҳама чётко, родной. Барори кор, ака. Ду кепка дига мегирем. Бачаҳо, ча кепкачиҳои мара заказ кунен, мегиранд, меёранд, дастгирӣ кунед, ҳамин темара маҳкам кунед. Занг мезананд, ба ҳамон хотир мечаспа. Пули акара ҳисоб ку, бите, ози дар дасташ ду кепкашам бите, акара, ду цвети дигаша битат, ака. Э, Азаматҷон. О, акаҷон. Я рилс кунем, я рилс кунем, бачаҳоро бигем, ки мақсадам хеле кадоми се кепка дорад, 200 долларш мегзананд, кадоми як кепка дорад, 100 долларш мегзананд дар эфир. Ака Шаҳром. Раба неста ин. Як кепкачош, ака, дута кепка мегирам. Як, сета, ака. Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт. Як, ду, се, 760 сомон, ака. Ина ман оши дадам. Мақсад Зинда бошад. Ду кепкача дига гирифтам. Сета шид, короче. Тамом, яке бо эфирда вохӯрдем, родной, бо ина 100 доллар, эй, 200 доллар дига мегзаронем. Зинда бошед. Худо нигаҳбон, барор мехом, ака. Хоб, бача. Саломатӣ. Бачаҳо, ча заказ кунед, панотон ба худо, то пагара, Азаматҷон, то пагара, то пагара. Агар ки телефонтонам пага ҳам хеле кор кунад, дига қуштон намекунам, родной. Алейкум. Пага ба дига телефон медурем, ки телефон дар слишком бисёри баъд барқас занг мезананд, ака. Меша барқас занг мезананд. Кадом як тамошо дора эфир, ба дига телефон зангш мезанем, намебардора, зайнид мекуна. Имина бояд ҳами телефон дар мезанад. Авай, ягон арӯстада. Пага, ака, дига намешава. Э, Азамат. Академ. Чи, братан? Гап зан, чанд нафари дига да бояд пул бигзаронем? 20 нафари дига мемонанд. Ғайра имрӯза 20 нафари дига мемонанд. 20 нафари дига да пул мегзаронем, кадоми се кепка дорад, 200 доллариш мегзаронем, кадоми як кепка дорад, 100 долларӣ. 20 нафари дига да пул мегзаронем. Мешава. Панотон ба худо, бачаҳо, ча? Акай Шаҳром, инҷа бачаҳои Ванҷа макаса салому дуруд. Ай номи бачаҳои Ванҷ чанд кас чанд бор чи навиштестан, мана дар личкам навиштестан, ки ай номи бачаҳои Ванҷ акай Шаҳром. Ку Мусофир кардем. Бля, охи часпидесем, ман чӣ кардам? Ку чӣ навистагиян? Азамат, ман надидестам ку. Не, даи ҷана навиштам, мара дар личный сообщение навиштам, ки ай номи бачаҳои Ванҷ акай Шаҳрома салом бугӯ. Чанд рӯз чиз навиштесам, ман гуфтам ҳамин гапа ман али эфир да мегирасонам акай Шаҳромда. Чӣ Ай гапе ман дорам? Эй, бипурс, родной, айванҷи Тоҷикистона ё айванҷи Россия? Э, Ванҷи худмонанд. Барои ки дар Россиярам ванҷ ҳастай, братан. О, амо гуфтесам хеле. Бля, часпидесен. Онлайн интернети ёра ман. Телефон.